22 июли соли 2020 миёни вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон ва бонки олмонии руш барои сохтмони нергоҳи барқи обии Себзор ба маблағи 18,6 миллион евро созишномаи сеҷонибаи грантӣ ба имзо расид ки ин маблағҳои грантии Иттиҳоди Аврупо мебошад. 2 августи соли 2019 бошад байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии федералии Олмон созишнома оид ба ҳамкории молиявӣ ба имзо расонида шуда. Дар дораи созишномаи мазкур ҷониби Олмон 17 миллион евро грант барои сохтмони лоиҳаи нергоҳи барқи обии Себзор пешбинӣ намудааст. Инчунин 2 декабри соли 2019 байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати конфедератсияи Швейтсария барои маблағгузории бунёди хати интиқоли барқи 110 киловаттаи Себзор Хоруғ, дастгоҳи тақсимкунандаи кушодаи 110 киловатта ва чорабиниҳо доир ба пас намудани оқибатҳои тағйирёбии иқлим ба маблағи грантии 9,55 миллион доллар созишнома ба имзо расид. ҳамзамон аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ 1,9 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои омодасозии асоснокунии техникиву иқтисодии хати интиқоли барқи 110 киловаттаи Хоруғ ишкошем ва аз ҷониби Агентии Иёлоти Муттаҳидаи Америка оид ба рушди байналмилалӣ 3 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои гузарондани таҳқиқоти зарурӣ ва баланд бардоштани иқтидори ҷамъияти саҳомии кушодаи Помир Энерҷи маблағҳои грантӣ пешбинӣ гардиданд. Илова бар ин, дар дораи ин маросим шартнома оид ба пешниҳоди маблағи грантӣ дар ҳаҷми 1 миллион евро барои кӯмакҳои мавриди ниёзи тиббӣ ҷиҳати ба қайдгирии беморӣ ва омӯзонидани кормандони соҳаи тиб барои бартараф намудани панҷшавии пандемияи коронавируси COVID-19 ба имзо расонида шуд. Вазорати рушди иқтисод ва савдо ҳамчунин ҳамраисии комиссияҳои байниҳукуматии Тоҷикистон бо Иттиҳоди Аврупо, Ҷумҳурии Федеративии Олмон ва Конфедератсияи Швейтсария маблағҳои умумии грантиро дар ҳаҷми 55,2 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои сохтмони нергоҳи барқи оби Себзор ва инфраструктураи энергетикии он дар ноҳияи Рошқалаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба миқдори 11 мегаватт ҷалб намуд.